бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие, ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1999-2008 ба хизмати ҳарбӣ дар ноҳияи Зафаробод чорабинии рӯзи даъватшаванда, яъне маросими гусели аввалин ҷавонони ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар сатҳи баланд баргузор гардид. ба муносибати гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар майдони нишони давлатӣ бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мудирони шӯъбаву бахшҳои мақомоти иҷроия, собиқадорони меҳнат, сарбозон, навдаъватшавандагон ва падару модарони онҳо чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. таъкид карда шуд, ки барои насли наврас хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ муҳимтарин мактаби обутоби ҳаёт мебошад. дар ҳама ҷо ҷавонписарон сабақи шуҷоату мардонагӣ гирифта муҳофизат кардани хоки муқаддаси ватанро меомӯзанд ва боиси ифтихор ва қаноатмандист, ки ҷавонони ноҳияи Зафаробод низ дар қатори ҳазорон ҷавонони кишвар ҳамасола ба хизмати ватан ихтиёрӣ сафарбар шуда барои пойдории сулҳу ваҳдат, тинҷию осудагӣ ва осмони софи диёрамон саҳм мегузоранд. маврид ба зикр аст, ки масъулини ҷамоати деҳоти ҷомеъ дар рӯзи аввал аз иҷрои нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мужда доданд. пешниҳоди барномаи зебои фарҳангӣ ва густурдани дастурхони идона ба чорабинии рӯзи даъватшаванда дар ноҳияи Зафаробод шукӯҳи тоза зам намуд.